Тоҷикистон ва бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон-Ватани азизи ман дар соли 2021 баргузор карда шавад. бо ҳамин амр низомнома, ҳайати комиссия ва ҷоизаҳои озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон-Ватани азизи ман тасдиқ карда шуда, вазоратҳои фарҳанг, маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаҳои телевизион ва радио, кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмун вазифадор карда шуданд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳо вазифадор карда шуданд, ки иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда, барои ҷалби бештари дӯстдорони санъату мусиқӣ чораҷӯӣ карда, ғолибони даврҳои якум, дуюм ва омӯзгорони онҳоро бо мукофотҳои моддӣ ва маънавӣ қадрдонӣ намоянд. тибқи амри Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ки барои соли 2021 пешбинӣ гардидаанд, ба дастгоҳи иҷроияи Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалӣ кардани чорабинии мазкур 2 миллион 540 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. озмун дар байни гурӯҳҳои зерин доир мегардад: хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таълимии мусиқии касбӣ, гурӯҳҳои касбӣ, сарояндагону навозандагони филармонияҳои халқӣ, театрҳои халқӣ, дастаҳои ҳунарӣ назди раёсат, шӯъбаву бахшҳои фарҳанги вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, ансамблҳои ҳунарӣ, оилавӣ, хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ ва баъд аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ новобаста аз шакли ташкилию ҳуқуқӣ ва моликият ходимони илмӣ ва эҷодӣ. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон-Ватани азизи ман аз рӯи номинатсияҳои зерин гузаронида мешавад: композиторӣ, сарояндагӣ, навозандагӣ. ба ғолибони даври сеюм ва омӯзгорони онҳо тибқи тартиби муқаррар гардида аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷоиза ва мукофоти пулӣ дода мешавад. омӯзгороне ки шогирдони онҳо дар даври сеюми озмун сазовори ҷойҳои якум мегарданд, бо нишони ифтихории аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида мешаванд. ғолибони ҷойи якум, дуюм ва сеюми даври сеюм аз номинатсияи композиторӣ ба аъзогии иттифоқи композиторони Тоҷикистон пешниҳод мегарданд. омӯзгороне ки шогирдони худро дар радабандии синусолии аз 12 то 17 сола аз даври якум то даври сеюми озмун омода менамоянд ва дар даври ниҳоӣ онҳо соҳиби ҷоизаи ифтихорӣ ва ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро сазовор мешаванд, аз ҳисоби фонди захиравии Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ мешаванд. рӯйхати ғолибони даври сеюм аз ҷониби комиссияи озмун дар асоси протокол тасдиқ гардида ба Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои мувофиқа пешниҳод мешавад. барои ҳавасмандгардонии ғолибони ҳамаи даврҳои озмун ва омӯзгорони онҳо тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалби сарпарастон иҷозат дода мешавад. дар озмун шахсони шинохтаи санъати мусиқӣ, сарояндагону навозандагони унвондору касбӣ иштирок намекунанд. ҳамзамон як шахс дар ду номинатсия иштирок карда наметавонад. ғолибони озмун бо ҷоизаи ифтихорӣ, ҷоизаҳои якум, дуюм ва сеюм, диплом ва мукофотпулиҳо сарфароз гардонида мешаванд. ғолибони озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон-Ватани азизи ман барандаи ҷоизаи ифтихорӣ, ҷоизаҳои якум, дуюм ва сеюм баъди 3 сол ҳуқуқи иштирок дар озмуни навбатиро пайдо мекунанд. ҳамчунин бо амри Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст баргузор мегардад. низомнома, ҳайати комиссия, ҷоизаҳо ва рӯйхати адабиёти тавсияшавандаи озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст тасдиқ гардида, вазоратҳои маориф ва илм, фарҳанг, академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, муассисаи давлатии китобхонаи миллии дастгоҳи иҷроияи Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор шуданд, ки барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур чораҳои зарурӣ андешанд. мутобиқи амри Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда, ғолибони озмун ва омӯзгорону падару модаронеро, ки шогирдону фарзандонашон дар даври ҷумҳуриявии озмун барандаи ҷоизаҳо шуданд, бо мукофоти моддӣ ва маънавӣ қадрдонӣ менамоянд.
вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор карда шудааст ки аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки барои соли 2021 пешбинӣ гардидаанд ба дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалӣ намудани чорабинии мазкур 2 миллион 835 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. озмун аз рӯи 5 номинатсия баргузор мешавад: адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоӣ, адабиёти классикӣ, адабиёти муосир, адабиёти ҷаҳон, эҷоди назму наср. иштирокчиёни номинатсияҳо ба гурӯҳҳои зерин тақсим мешаванд: хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ синфҳои 10 ва 11, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, бакалавру магистрҳо, аспиранту докторантҳо ва ходимони илмӣ ва адабии муассисаҳои илмиву эҷодӣ, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони фарҳангу санъат, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун, ҳакамони озмун дар ҳар як номинатсия ин се табақаро ба таври алоҳида ҷудо менамояд. дар озмун аҳолии кишвар аз ҷумла хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, баъд аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, аспирантҳо, докторантҳо, ходимони илмӣ, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони фарҳангу санъат, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун иштирок карда метавонанд. як шахс танҳо дар як номинатсия иштирок карда метавонад. барои ғолибони озмун ҷоизаҳо аз рӯи 4 гурӯҳ ва 5 номинатсия муқаррар карда шудааст. ғолибони даври 4-уми озмун ки сазовори ҷойҳои 1, 2, 3 ва барандаи шоҳҷоиза гардиданд, то 3 сол дар озмунҳои солҳои минбаъда ҳуқуқи иштирок карданро надоранд. омӯзгороне ки шогирдони онҳо дар даври 4-уми озмун сазовори ҷойҳои 1 мегарданд, бо нишони ифтихории аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида мешаванд. омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ки шогирдони худро аз даври 1 то даври 4-уми озмун омода менамоянд ва дар даври ниҳоӣ онҳо ҷойҳои 1, 2 ва 3-ро соҳиб мешаванд, аз ҳисоби фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ мешаванд. падару модароне ки фарзандони онҳо дар даври 4-ум ҷойҳои 1, 2 ва 3-ро ба даст меоранд, соҳиби нишони маърифатпарвар ва ифтихорномаи китобхонаи миллӣ мегарданд. ғолибони даври 4-уми озмун ки сазовори ҷойҳои 1, 2, 3 ва барандаи шоҳҷоиза гардиданд, то 3 сол дар озмунҳои солҳои минбаъда ҳуқуқи иштирок карданро надоранд. дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 ва ҷиҳати рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин дарёфти истеъдодҳои нав дар ин самт ҳамасола озмуни ҷумҳуриявии илм-фурӯғи маърифат баргузор карда мешавад. бо ҳамин амр, низомнома, ҳайати комиссия, ҷоиза, мукофот ва рӯйхати адабиёти тавсияшавандаи озмуни ҷумҳуриявии илм-фурӯғи маърифат тасдиқ карда шуда, академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон, саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур вазифадор шуданд. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, роҳбарони муассисаҳои илмию таҳқиқотӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ вазифадор шуданд ки иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда, барои ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён, аспирантону докторантон ва дигар қишрҳои ҷомеа ки ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ, инчунин ихтироъкориву навоварӣ шавқу рағбат доранд, чораҷӯӣ ва ғолибонро бо ҷоиза ва омӯзгорони онҳоро бо мукофоти моддӣ ва маънавӣ қадрдонӣ намоянд.
طبق امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان وظیفه‌دار شده است که از حساب مبلغ‌های فوند ذخیروی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که برای سال 2021 پیش بینی گردیدند، به دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جهت عملی کردن چاره‌بینی مذکور 2,345,000 سامانه به طور نقد جدا نماید. озмуни ҷумҳуриявии илм-фурӯғи маърифат аз рӯи 7 номинатсия гузаронида мешавад: математика, арифметика, алгебра, геометрия, физика ва астрономия, химия, биология, ботаника, зоология, анатомия, география, технологияи иттилоотӣ, ихтироъкорӣ ва навоварӣ. ба ғолибони даври чорум ва барандаи шоҳҷоиза тибқи тартиби муқаррар гардида аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷоиза ва мукофоти пулӣ дода мешавад. ҷоиза ва мукофоти пулии ғолибони озмун ва омӯзгорони онҳо дар маросими тантанавӣ аз ҷониби намояндаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон супорида мешавад. иштирокчиёни ҷойҳои чорум, панҷум ва шашуми даври чоруми озмун бо нишони илм ва инноватсия ва ифтихорномаи Академияи миллии илмҳо сарфароз гардонида мешаванд. шакл, андоза ва тартиби супоридани нишонро Академияи миллии илмҳо таҳия ва тасдиқ менамояд. омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ки шогирдони онҳо дар даври чоруми озмун барандаи шоҳҷоиза ва сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм мегарданд, бо мукофоти пулӣ сарфароз гардонида мешаванд. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни